бозое ки варзишгар ғолиб меояд, он барои варзишгар беҳтарин аст, барое ки пеш аз рафтан барои ҳар як мусобиқа варзишгар хеле заҳматҳои зиёд мекашад, хеле тамринҳои зиёд мекунад дар варзиш ки то дар мусобиқаҳо ғолиб биёяд. Барои ҳамин агар гӯем ки аз беҳтарин ҳамаш беҳтарин аст, вале аз ҳама беҳтаринтар ин ҳамон лаҳзае мешавад ки вақте ки рохати бозиҳои олимпиро мегирӣ. Барое ки мо ҳар як варзишгар орзуяш ин ҳамон аст ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда ва медали бозиҳои олимпиро гирад. Ва ман дар бозиҳои осиёӣ ки дар Ханҷу баргузор гардид, хеле ки шумо медонед, ман дар он ҷо тавонистам ки аввалин рохати бозиҳои олимпии Париж 2024-ро гирам. Ин ҳамон лаҳзае буд ки лаҳзаи фаромӯшнашавандаи ман буд. Айни ҳол ман дар мусобиқаҳои касбӣ иштирок карда истодам ки аллакай дар ин мусобиқаҳои касбӣ ман ду рақобат баргузор гардондам, ҳардуяш ба ҳам ғолиб омадам ки аввалин рақобати ман дар Турсия баргузор гардид бо намояндаи Эрон ки вай рақобаташ 7-0 буд. Тавонистам онро ман шикаст дода ва 7-1 шуд. ҳамчунон рӯзҳои наздики чӣ хеле ки шумо медонед, рақобати аз ҳама муҳим ин бо намояндаи Федератсияи Россия буд ки чӣ хеле ки шумо ҳар як мардуми тоҷик вақте ки мебарояд ки мо бо кӣ баромад дорем, вай мардуми тоҷик аллакай пеш аз варзишгар онро мехонад ки ин чӣ дар касбияти варзишиаш чӣ натиҷаҳо дорад. Барои чӣ хеле ки шумо медонед, вай чемпиони ҷаҳон аст, чемпиони Европа аст ва чандин карати дигар гӯем ки дар мусобиқаҳо бисёр натиҷаҳои хуб дорад. Барои ҳамон пеш аз ҳамин рақобатам он гӯем ки видео кард ки ман тайёр ҳастам, биё миҷгона рақобат мекунем гуфта, ҳар як мардуми тоҷик он видеоро ба ман равон кард ва гуфт ки миҷгона мо аз ту ҷавоб интизорем. Ва ман пеш аз рафтанам гуфтам ман ҷавоб надорам, намехоҳам ки бо телефонӣ ҷавоб расонам. чизе ки шумо ман интизоред фақат дар даруни ҳамон рақобат, дар даруни ринг интизор шавед. Вале ҳамон кор шуд, тавонистам ки ҳамон маҳорати худамро нишон дода ва аз ҳама гӯем ки ҳарифи пурқувваттаринамро шикаст додам.